Ассалому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ман инҷоҳои нав каме ҷамъгир кардам ва рафтам каме комментария хондам ки ва комментария навистем ки апай Нилуфар хела шумо банка маҳкам кардагӣ ҳастен. Нишонтине бур банкатона ки чӣ маҳкам кардагӣ ҳастен шумо. Ростига ман охо бисёр инҷода банкаҳо нестанд. Ин банкаҳо инҷа ба мо картошка пиёз инҷашта фақат ҳамин чизе ки дар кор нест дер дар кор мешад ҳаминҷода мемонам ва боло дамани компот ва чӣ мегӯянд тахтачаҳои лишне коробки ва дамҷо ҷо шуд мондум шояд бора. Инҷа полнисти компото ҳастай ва инҷашта фақат малина ҳастай. Рости гап чандта як 7-8 малина ҳастай. Як банкаша кушода будем ва ман инҷода мондагии банкҳои литраи компот инаш анҷир ва душанбе рафтем мо ва анҷир додан ва бо вай банки литраи дига ин тараф тесодагӣ ва компоти смородина. Ҳай дӯстони азиз, агар ки шумо бовар дорам ки бисёриҳо расияда ҳастанд, смородина вай тарафода беҳад бисёр ҳастай. Компоташ аҷоибот ба маза мешавад дӯстони азиз. Як бор компоташа кунин беҳад ба маза. Иншоллоҳ насиб агар ки соли оянда сиҳат саломат бошем ҳатман вай маҳкам мекунам компоташа. Ва инҷода ва як рият банкаи клубникаҳо ва варенои клубникаи ман гуфтам ки вай шудян сӯйқ шудян ки не дӯстони азиз хеле ғафсаки нағз шудян зиёдиша вай мо хурдестем малакай. Ва ин рияди дигариш зардолу чандта вуҷуда 2-4-5 банка варени зардолу ҳастай ва 6 клубника ҳастай. Бо ин саҳари ширфурӯшка заказ кардам, гуфтам ки клубникаҳои хушрӯҳак биёрен то ки маҳкам кунем. Гуфтам 6 шуда хай бо як 2 сатилчаи дига биёран агар бо инҷода смородинаи варениш ҳаста. Ин як банка икра маҳкам кардагӣ тамом ҳамақа чизо ҳаста. инҷода гӯем умуман дига ҳечи неста. инҷоҳо каме тоза кардам, порядок кардам намехад. Ва ин банкачаҳоя гирифтам. ин банкаҳои ним литра ҳастай. кришка банка маҳкам кунад каси маҳкам мешавад. инаша таги об монда будум, бинен сафед шуда. Барои ми як бор мехоҳам ки тоза ҳаю фақат ки таги об да буд. вай кати уксус кати як бор мехоҳам шуштан то ки топ тоза шавад. хай дар кор мешавад. ягон звера боя ё ки тамматай зиёдӣ мекунад баъд маҳкам мекунем шуна. барои ки чанд бор фақат ҳамин хел мешавад ва вақт зиёдӣ мекунад. вай ягон чи ҳанами хел дӯстони азиз. инҷода ман стирка намондам ростика барои он ки шаб кӯдако сарошона мешуда як бора пага ҳама стирка меандозам. гуфтам инҷода ман каме мастоба кардам. мастобаи сӯйқа ки кам рӯған хостам кардан. хела буд ки мастоба накардам. ход сӯйқ мекардам, не ки имина мастоба гӯем намекардам. анами хел инҷода каме вай гирифта мондам ки то ки хунук шавад, сиёҳуш хӯрад, широ хунук шавад. холодильник дамонам шуна гарм беҳад. инҷода сиёҳуш мана шиштай хулигани карда фақат ами хелаш ки маша бошад. инҷода игрушкаҳои чӣ хеле ки мебинед ҳамаша ман ҳама ҷо ҷамъ карда овардам ки то ки бо порядок карда монам. ягон контейнер рафта харам яктай дига хали контейнер бинен дӯстони азиз. ин контейнери ҳама қаҳвая ба қуввата гӯем бинен чӣ кардия. ман намедонам ина чӣ хел шикаста бошанд. ино дина шикастиянша намедонам, вообще намефаҳмам ки чӣ хел шикастиянша. мехоҳам равам контейнер гирам барои ҳамин игрушкаҳои кӯдако. мебинам агар вақт шавад. вазифаи ман ҳамин легая инҷода мондагиша инҷода андозаму тагияму диванда монумшуна гашта бас аст. барои он ки пага садик дига ҳечка уже як рӯз 2 рӯз бозӣ мекунад, дилшонда мезанад. ҳамақа ман ҳамин пасудам ва игрушкам қарехтагӣ ҳамаи ҳамина хушрӯ бозӣ намекунанд умуман. дӯстони азиз, бегоҳи рӯз шудагӣ ҳастай ва ман каме хонаҳои ҷамъгир кардаму ва ростига мехоҳам пилисоз кардан уже дер шудагӣ ҳастай. соат 6:30 шудай. барои мехотир
тарашки пагоҳ кунам. Имрӯз кӯдакоя сарушона мешум тоза кардаю, баъд вай мекунам. Баъд пагоҳ мекунам. Инҷоям порядок кардам. Ман ошхонаи уман мегӯям барои пилисоз кардан дар кор тамом. Дигар ягон чӣ не. Хӯрок низ тайёр ҳастай. Барои пагоҳ обеда ҳастай. Тамом. Ва ҳозир мехоҳам як бор балкома тоза кунам. Чангошаю ваёша тоза кардам монам. Баъд вайдҳандара тоза кунам як бору. Тамом. Намехел дӯстони азиз. Имрӯз ҳаво низ беҳадам хел гарм ки соат 6 шудагӣ ҳастай. Бо аллакай мо ҳам шаб ҳам рӯз вай мемонем кондитсионер мемонем барои он ки намешад. Бинен ҳозир соат 6 шудагӣ ҳастай ва умуман вай нестай, ҳаво нестай, трезоик шудагӣ мондагӣ ҳастем, лекин все равно ҳаво вообще нест. ҳавои тозагӯӣ ки нестай. Анам хел дӯстони азиз. Ин балкома бинанҷа вақте ки мана вай ягон чӣ дар кор шавад шавҳарам да агар ягон кор кунан агар анами аҳвол мешад инҷа. Чанд бор ман ҳамҷои порядок кардам. Бо як бор мегирад, лекин бо аҳволаш ҳамин хел мешад, мемонад. Тамом. Бо ҳозир ҷамъ кунам як бор ҳамашаю. Мон фақат ҳаминҷа беспорядок аст. Тамом. Ин тараф ман хеле ҷамъай. Тамом. Ани самокати сиёвуш фақат мегирад то инҷа ҷамъ порядокай. Тамом. фақат ҳамин тарафа мехоҳам ҳозир ҷамъ кунам. Тез равам ҷамъ кунам. Кӯдакҳо берун дар ҳоли гаштастанд. То омодан шона баъд тамом. биёнагар бас ҳар мешад. дӯстони азиз, ҳамомхона баъди дастшӯии кӯдакҳо. ман инҷа сиёвуш рост меистад. дастоша мешуд. манам хел вай собункати ҳама ҷоя ман гӯем ҳар дафъа раковина мина аҳвол мешад. ва ман ҳар рӯз қариб ки гӯем ҳар рӯз ҳамин раковина як бор вай дору мечӯшам. мо тез тезам хел мешумша ки то ки хел аҳвол нашавад. ва инҷа ҳозир ман полоя шутам, появзолоя шутам дар кор. ай худо ба шукр. доктор мебинам. имрӯз моҳои нилуфара каме руған кардам барои он ки хела буд ки руған кардагӣ набудам шаб. ки ёд додакша? манавай мяч бас инода. шин инҷа нилуфар? моҳаша руған кардам. як чанд моҳ шуд гӯем кардагӣ набудам ва моҳаш бояд хушк шудагӣ ҳастанд. маслаҳаш тамом шуда. рафта як маслаҳи дигар гирам ша. занам тахеста. дидена? нависед дӯстони азиз, шумо чӣ хел бо бардоштак ҳамина гуфтам набардорша. умуман шумо чӣ хел модар ҳастен, модари строгӣ ё ки не, ё ки мемонен ки масалан чӣ коре кунанд, чӣ хеле хоҳанд. ман беҳад строгӣ ман сарум вайрон мешад. ягон хулиганӣ кунанд агар ягон ҷо масалан хона титпит бошад, игрушкаҳо ҷамъ кунед, ҷамъ накунанд агар вай ҷанг мекунамшона. лекин бо ҳаракат мекунам ки аз ҳадди бад строгӣ бад нашавам. барое ки кӯдак ҳастанд, хоҳанд мекунанд, нахоҳанд намекунанд. бо бардоштак банами як гапа миллион бор мегӯӣ ки не ки бо всё равно ҳамун корашонро мекунам. мана ина бидан охи ҳавай зарурай гӯен бардоштан ина бин. о меғалти, ай ҳамунҷа меғалти. сиёвуш мегӯи вай тупи майдача боша, почашка ти мезанату вай мекунату. сиёвуш тез хезм срочно. вай чӣ мегӯянд? обед ужина чимшонаю сарпаррошона шта номгӯ. алҳамдулилло. вай сиёвуш папугаи тайёра. як гапа гӯяд агар тамом.
حاجی افخود گرم شود من موندگی میشه. دیدین خیلی پاپوگای تایور نمیفهمم. Siyavuşu binen koruşa. Ne yapar isto? این usalçı Nilüfer yak tarafı mı? نمیموند که شنی ها. من usalçı این طرفا بیام ببینم کنی موهات چخالشته میغالتی بچه نبردار همینه. usalçı yak tarafı mı? oyuna اخی نکمونش من موهای نیلوفر نکنستم خیلی درست شده که اینجا خوش رو یک تا بافته میشد شه نمیخواد. خیلی خوش رو یک تا میبافم نه که وای همین شب خواب میرد پگاه تا بگونیه بالخای میبینی که اما ماشتی تپید برومدگی یک طرف منجنونه این موبایل ده بمونیشه. وای ها وای اگلدمون وایش بینم من هم مکروه شدم گویم همی کودکو دست روش وای سروشون شدم نخوناشون گرفتم و از میرم اکم پای افزالاشون همیشون تا زهگ میکنم میمونم و تمام همین کتی کارو باری این بوده نمیدونم ساعت چند شده باشد برای شوهرم و خوراک تیار کرده میمونم و بعد میرم منتج کردن نمیدونم شوهرم ساعت چند میبیان. بیاین اکنون همین کتی ولاگ به آخر رسانیم. خیر دوستان عزیز در پناه خدا باشین همیشه خودتون احتیاط کنین. سیاوش خیر خیر نگفتی کو؟ خیر پاکا دسویدانیه پاکا گو پاکا نبردار کنی سیاوش نگفتی خیر تز اک جوگا مون و جوگا برو نبردار بای ساز کتی دهن دامون سیاوش مون خزن اکو من سویت اکشان پول تا بیار نیلوفر من مینوت مونم